ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 8 апрели соли 2026 мебошад. Қарор дорем дар деҳаи Чорбоғӣ, ноҳияи Варзоб. ҳозир ман тутро пайванд мекунам. бисёр як одам таъриф кард тути афғонистонро, тути бадахшони афғонистонро, ширтут гуфт. Ширтут 1 килоаш 140 сомонӣ савдо шудааст дар сар бозори муштараки Тоҷикистону Афғонистон ва ман дархост карда аз бадахшони Афғонистон овардам қаламчаҳои ширтутро. Меваашро низ равон кардан, меваашро хӯрдам, ҳамун фикр мекунам ҳамун тути бадахшони худам монанд буд. акун ман тути зиндаашро тарашро надидам, хушкашро дидам, ҳам тути бозори модам монанд буд. ба ҳар ҳол мо пайванд кардем. Ана бинед, як қатор дар дигар тути бақувват пайванд кардем ва як пайвандашро ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам ба кадом тарзу усул пайванд мекунем. Мана мо буридем ҷои пайвандро манам тайёр кардем. Якта мана ин пайвандро бинед, ҳамаш пайванд аст. Мана инашро дар таги пӯст задам ман пайванд, инашро барг пайванд кардам. худо хоҳад мебинем кане мегирад намегирад, ҷавобашро ба шумо гап мезанему. ҳозир ман ба шумо боз як баргпайванди дигар карда нишон медиҳам чӣ хел мекунем. Пеш аз он ки баргпайванд кунем, мо дарахти болоаш пайванд мекардагиро тайёр мекунем. Мана мо тайёр кардем, якта навда мондаги ҳастем, якта навдаро пайванд мекунем. баъд мегирем мана мин вайро буғумро мегирем. корча мо нав гирифтем, лекин корчаи хуб набудааст. Ман лезваш сиёҳ хуб набудааст. лезваш мана мо аз дарунаш чӯбашро баровардем, буғумро тайёр кардем барои пайванд. чӣ кор мекунем акун? Акун инҷоро, ана инҷоро мо як кушода мекунем. дар ҳамин шабу рӯз бениҳоят пайванд кардани тут осон аст, чунки обдавонияш зиёд аст. нашунамои баҳори хуб аст. мекушоем. мана ҳамин дохили пӯсташро каме кушодем ва ҳамин пайвандамонро дар ҳамин ҷои чок кардагимон ҷой мекунем. ҳамин буғумчакамонро, ҳамин чашмаке ки гирифтем. бинед ки чашмаке ки мо овардем аз бадахшони Афғонистон ҳоло кушода нашудааст. дидед чӣ хел мондам ман. акнун барги тути ҳамин тутро ман буридам. ин баргро бинед чанд қатари дар душанбе аллакай ин қадар барг калон шудааст, аллакай мева дорад. лекин дар бадахшон ки сард аст, ҳоли кушода нашудааст. ва бо пайвандпеч мепечонем. мана мепечонем, лекин ҳамқадр мепечонем ки буғум зери пайвандпеч набиёяд. буғум кушода биёяд ки ин чашмак кушода шаваду ҳаракат кунад, нашунамо ёбад. ана ҳамдиёрони азиз, мо пайванди тутро ба ҷой овардем. ман имсол 2000 дона тут овардам. харидор пайдо накард, бурда дар қабодиён шинондем. худо хоҳад ин пайванд гирад агар ҳамашро ман пайванди тути сафеду сиёҳ карда баъд пайвандиашро дар фурӯш мебарорам. худо хоҳад зарар намебинем. ман фикр кардам ки тут талабгораш бисёр аст ки талабгор накард. ан ҳамдиёрони азиз, мо ин қадар пайванд кардем. натиҷаи ин пайвандҳоро ман ба шумо баъд аз як 10 рӯз нишон медиҳам ки инҳо агар ки шукуфтанд, калон шуданд, ман ба шумо нишон медиҳам. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад. маъқул шуда ки бошад, якта лайк монед.